салом алейкум азизони дил, созаи назен саломатитон созай корако зиндагиё пешравиё ҳама тинҷ чо кардем чол дорем. Мегум ки ами агар 100 видеорам кунӣ амин видеои ти юмор надошта бошад вообще ноли да ноли вообще ози амин мардум чӣ хеле шидиян ки толка ваюда юмор фақат ягон чизе бошад ки ваю вақтшона хуш кунад хирсан шаванд. И хеле ман як чиза фикр кардам, ами хеле хулосада биромадам ки основной аудиторияи мо одамое ҳастанд ки инстаграм медуроянд штоби ки вақтшона хуш кунанд. И аз вай шаҳодат метиҳад ки ваё зиндагишонда хушу хурсандона пеш бурда наметавонанд. Барои ҳамин медуроянд ягон ҷо ки тамошо кунанд исусу бинанд вақтшон камтара хуш шавад. ма ами кӯдакиёи худам ба ёд мебиёрам, пеш чӣ хел буд, мо айчи кайф мекардем, хушу хурсандона зиндагӣ мекардем, мегузашт. Ин хел 4 фасли солай, ҳар як фасли солда мо ба худмона бозӣ доштем. Масалан ланка бозӣ буд, чормағз бозӣ буд, футбол буд, бо чӣ буд, кадомиша ки ман нагуфтам шумо нависед комментарияда, бо ин хели сала бозӣ буд, карочи бо волейбол буд, баскетбол буд, сиркнак буд, намедонам зимистонда бо бӯи барфӣ месохтем ё ки ин хели тепача месохтем, дута группа шуда ваёш аю группа хели тепача месохтам, баъд баршапак мекардем ҳамин чизи стенаи кадоме ки тез бағалтад. бисёр намудо бозиҳоро мекардем. хеле лойбозӣ мекардем, куни қоф мегуфтем, чӣ мегуфтем, хеле қоб мезади лой мекафид ку. бинед ман чӣ хостаниям ба и гапон гуфтан. ман намегӯм ки масалан инстаграм тамошо накунен ё ки дигар корро накунен, вақтро нақш накунен. просто шумо кӯшиш кунен ки аз ҳар як лаҳзаи кӯчактарини ҳаётатон ҳаловат бурдана омӯзед. зиндагӣ ин чизе аст ки боқӣ мондааст. гузаштаи мо аллакай гузашт. ай зиндагии худатон лаззат бурдана омӯзед. ин хеле не ки дигароро тамошо карда, зиндагии дигароро тамошо карда ва ёро падражат карда ва ёро ҳасосша хӯрда зиндагии дигарода мақсад чӣ хел гап занам, дида хирсан шаведу ва ё зиқ бошан шуморам зиқ шаведу. ҳами хеле дигаро хати зиндагӣ накунед, ба фикри дигаро, ба кирдору гуфтори дигаро зиндагӣ накунед. шумо кӯшиш кунед ки аз зиндагии худтон, аз ҳар як лаҳзаҳои кӯчактарини ҳаёти худатон хушнуду хушбахт будана омӯзед. дӯстони азиз, просто когда пага калон мешем, масалан 30 мерем ё ки 40 ё ки 50, дар ёди мо толка ҳамон лаҳзаҳое мемонад ки ҳаваёро мо амалда иҷро кардаем. ин хеле не ки дидагием. ами инстаграмда агар дар як рӯз 100 видео тамошо кунӣ, 1 соат пас пурсанд ки чӣ видео тамошо кардӣ, ягон чизаш дар ёдат намемонад. лекин агар як эҳсоси хуб қати як одам дошта бошӣ, як суханҳои хуб қати як одам гап занӣ, як кори хуба қати як одам кунӣ ё ки ягон девнагӣ кунӣ қати ягон одам, и долга дар ёдат меистад. ман дар ёд дорам, як қиссато нақл мекунам аз зиндагим. мо тоҳоим сега дошт, сега о вақта сега тобда буд. мо болои кӯҳ подавонӣ мерафтем, уҷо ба 2 рӯз меистодем, шабу рӯз меистодем. аз сабабе ки ҳаво гарм буд, мо уҷо ба як тахили кулбачак буд барои хобравӣ, не ки ҳаво ки гарм буд, мо дар чӣ хоб мерафтем, дар беру хоб мерафтем. баъд карочи шав ховем, DVD бурда будем, уҷо ба свет гузарондагиян, шаҳри роҳонда буд, свет гузарондагиян, DVD бурда будем, сегара бурда будем, гуфтем бозӣ мекунем. хай шав DVD да иқа кино тамошо кардем, баъд сега қати бозӣ кардем, иқа бозӣ кардем, баъд хова задем, ховамон гирифт, хова задем. саҳар мехезем, гово тори сарбон овадем, қириш яке ёре қириш чияй мехезем, гово ҷиқидиян, сегара шикастиян, ба насринё вайрон шаве, гов ақурат ки хай чикор мекунӣ дига. лекин ҳамин лаҳза то ҳозира аёди мо намеравам, хеле лаҳзаҳои хотирмон. просто мо як проблемаи глобалӣ дорем ки ҳамаи корро ба фардо мегузорем. и фардо ҳеҷ вақт дар зиндагии мо намешавад. фардошид бо имрӯз мешавад. и дуюм проблемаи глобалӣ мо ҳамин аст ки мо фикр мекунем ки вечни зиндагӣ мекунем. мо фикр мекунем ки мо мурда надорем.
просто ин ду убеждения безебе ки дар сари мо ҷо гирифтааст, инҳо барои мо як надежда метиҳанд ки шояд ки пага хуб шавад, шояд ки пагаи дига хуб шавад, шояд ки ояндада хуб шавад. Ояндаи вуҷуд надорад дар зиндагии шумо. шумо бояд ки ана ҳамин рӯз ояндатона созед. шумо бояд ки ана ҳамин рӯз ҳаловат бурдан аз зиндагитон омӯзед. ана ҳамин рӯз бояд ки максимум 200% аддача тиед дар зиндагитон, ҳамчун қаҳрамони зиндагитон худтона эҳсос кунеду як саҳифаи наву кӯчаку олие дар зиндагитон бисозед. ана ҳамин аз зиндагӣ. гапа дароз накарда амина мехоҳам гап занам ки просто хушбахт бошед, просто табассум кунед, просто зиндагитона чӣ хеле ки аст ҳамун хел интихоб кунед и аз шумо чизе ки вобастагӣ дорад ҳамун корро анҷом диҳед, шитоби ки оянда результати калонда бубуроед. деҳқон картишкаро дар замин мешинонад, арақи ҷабин мерезад, вай об метиҳад, дору метиҳад, ҳама корро мекунад, лекин деҳқон қудрати вай картишкаро дар дохили замин як картишкаро 10 картишка ёки 20 картишка кардан надорад. ина худованд мекунад. шуморам чизе ки ай 10 сол мебиёяд ҳамун корро анҷом диҳед, натиҷаша результатша таваккал кунед ба худованд. баъд худованд аз зиндагии шумо хубиву дороиҳои оливу чизе ки шумо мехоҳед метиҳад. Человек в этой жизни получит то, к чему он стремится. ин суханое аст ки дар Қуръони Карим омадагӣ аст. ба сӯи чизе ки шумо ҳаракат кардед ҳамун чиза мегиред. ноид накунед, жалоб накунед, шукр кунед, зиндагитонро дӯст доред, хушбахт бошед, табассум кунед.